бегоҳии 31 март сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Қирғизистон Садир Жаборов ва раиси ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев дар тантанаҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз, ки дар варзишгоҳи 20-солагаи истиқлолияти Тоҷикистони шаҳри Хуҷанд бо барномаи муштараки фарҳангии аҳли ҳунари се кишвар баргузор гардид, иштирок намуданд. Дар чорабинии мазкур ҳамчунин меҳмонон аз ду кишвари ҳамсояи ба ҳам дӯст иштирок доштанд. Дар ин рӯз мардуми се кишвар рӯҳияи идона доштанд ва шукргузорӣ аз хуб шудани муносибатҳо ва пойдории дӯстӣ карданд. Хотелось бы, конечно, чтобы между нашими странами, с Кыргызстаном и Таджикистаном, всегда была дружба и не было никаких проблем. И вот, слава богу, мы решили приграничные проблемы, и с решением этой проблемы я надеюсь, что у нас будет всегда такое хорошее взаимопонимание между народами, между кыргызами. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар маросими тантанавӣ меҳмонони олимақом, сарони давлатҳои Қирғизистону Ӯзбекистон, мардумони ҳар се кишвар, инчунин намояндагони дигар давлатҳои дӯст ва шарикони байналмилалиро, ки ба Хуҷанди Бостонӣ ба ин муносибат ташриф оварданд, бо ҷашни байналмилалии Наврӯз самимона табрик гуфтанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи мақом ва расму оини устувори Наврӯз ҳарф зада изҳор доштанд, ки ин ҷашн ҳамчун ҷузъи таркибии таъриху фарҳанги мо аз қаъри қарнҳо моро ба таҳкими сулҳу субот, муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкорӣ водор месозад. сарони давлатҳои Қирғизистон Садир Жаборов ва Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев низ ба муносибати ҷашни Наврӯз бо табрикот ва таманниёти нек суханронӣ карданд. Сипас тантанаҳои бошукӯҳ ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Хуҷанд бо барномаи пурмуҳтавои фарҳангии ҳунармандон ва гурӯҳҳои эҷодии Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон идома ёфтанд, ки намунаи наздикии маънавию фарҳангии мардумони се кишвар гардид. барномаи ҳунарӣ, ки мазмунан фарогири савту навои дӯстиву бародарӣ ва накӯҳамсоягӣ буд, ба намунаи возеҳи некхоҳиву накӯсириштӣ تبدیل یافت.
намоиши шоу дронҳои барномаи театри кунонидашуда бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз таҳти унвони Баҳори дӯстӣ дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд идомаи чорабинии бошукӯҳ буд. баъди намоиши дронҳо бо нурафшонии фазову оташбозӣ чорабинии Наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд ба анҷом расид. Фарзона Шамсиева, пресс-сетиҷи шаҳри Хуҷанд.